Занак ҷон, ба фикрам қадима ба ҷо шава кардеста. Мега, ҳар кас бо арӯси худ сухандон гардад, то додани 100 арӯс осон гардад. Ҳозир меём та. Ана. Бисмиллоҳ. Э, занак, арӯс, ту дару боло чӣ кор мекунӣ? Поён фурӯхӣ. Не, ман метарсам. Э, метарсӣ? Ай чӣ метарсӣ, занак? Ё тобо, мегуфтанд, ки ҳамин зану шу дар чил боша, ягон ҳодиса мешавад, байни як рӯза уже рақаби даракай чизе ранги ачинамолим. Оча, э, оча! Бачам, чӣ гап, чӣ гап шуд, бачам? Гуфтум, ки ҳамин арӯса мада гирифтан нате. Чо гап? Ина кори кардагитон, ина арӯс табитори кучу бора. Ай вай, шармандам кади, келинҷон. Э, буфро, ма дар пеши ҳамсоё чӣ мегум? Буфро, келинҷон, чӣ буд, бачам? Ҳаме гуфтум, ки ҳам духтар мара гирифтан натен. Ина ҷин задаги, аҷина задаги, париварай чия, ина мара гирифта дода, ина ҳаёт ба сӯзонде. Отам ку, эй отам! Гапаи ҳалғу ҳама овозатон берун рафтеста. Охи, гуфтум, отам, мара ҳами келинтонро гирифтан натен. Ё тоба, меё, чӣ кор мекунӣ болова? Фуро поён. Ҳаёт. Ҷон навзам, ин болода чӣ кор мекунӣ, духтар? Мардакҷон, духтари мардума. Фуро, духтарам, охи, хеле беақлӣ наку. Не, метарсам, намефурам. Э, мардак, э, мардак, духтари мардума маҷбур нака, хача бо ягон бало батар накуна, ягон проблема надошта боша. Ира агани чӣ хел кунем? Ягон фикр кардан дар кора. А зана го, шумо нигоҳ карда бестен, ма берун рам, як фикри хуб кунам, баъд сари масъала меоем. Ака, як фикраша мекунем да. Хуб шуда, тез бира биё. А мегум, бирам муллоро бигирам, биёрам. Меша, меша, анам корта меша, отам. Ҳами хел кардан дар кор. Мо ҳозир меем. Ахы, духтарым, ягон проблема дари, ахы? Ахы, фура поян напуши, ахы. Ахы, духтарым, и зиндаги, фура. Биё, фура, а духтарым, биё. Биё, чигарҷон, биё. Не, намефурам, бимило, намефурам, метарсам. Ай, чӣ метарси, ахы, духтарым? Мега, бихаб, метарсам. Ахы, чура мега бухаб? Ном дуриш фанеда, я мушак, мега, муша бихаб, ма метарсам. Дара, дара, сантуда бара, гулдухтаракои зебо дора. Э, дара, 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 сантуда бара, гулдухтаракои зебо дора. И духтари сантудара ма садқа шавуме, себаки себистона ма садқа шавуме. Дигарҷони ма почележ нагард, оянда мада кор меоите, почележ нагард, занак, э, попшота пӯш. Эй, духтари сантудара ма садқа шавуме, себаки себистона ма садқа шавуме. Эки, бахшиш, шлопкиёма биёр. Э, ки не, мардакҷон гуфта мара фарёд кун. Мардакҷон, куҷо дар шлопкот? Аҳа, ча шлопкот нест, ай ку, куҷо да буроварда? Панҷ ганда ёр худат меёвӣ. Почата шуштаӣ ё ҳоч мекунам, мебарам та, арқи кардам, мебарам та. Ай, не, биё. Э, ака, чанд қаваз бари? Хеле не, ҳамин почон ба қувват намонда. Ҳамин ошноамам дар кӯчо мегӯянд, ки гӯшот тунук шидай, рост бидай, бё арқанда суосам. Ё, ё, мани вазми тара кириш када натонам, чихе мардак. Лекин дар ҳақиқат почоми қувват намонда буда. Ҳа. Эви, шарманда шидем. Келон омадан тана 10 рӯз шидай, нархари моро суворӣ кардааст. Шидем. Завчо куҷоро нигоҳ мекунанд? Ҳами як бор шумо ҳамин журналро рӯгардон карда намебинед. Завч таълимӣ, тарбиявӣ чӣ корро бор карда мекардем шумо? Маълимои охирон замон, охири замон маълиму мехоҳед талабара баҳои шаш бимонане. Ман ҳайронам. Фамилияш Шарипу, а маълими Шарипу файро ку, мағзумо, маълими Шарипу файро ки ҷа бия. Фарёд кардем, маълимҷон. Навкорӣ, ма фаҳмидум, ту навкорӣ нахудем. Э, бача. Нахоҳем талабаро баҳои шаш бимонӣ. Каллат кор мекунад ё кор намекунад? Охи, муаллимҷон, барои қашаш мондум, ки ӯ талаба аймадам басавод буда. Салом, ҷон. Салом. Нағз, соз? Туи хеле мошин доштаӣ. Ба барвақттар намегӣ, ки хеле мошин дорӣ? Наомидӣ? Бои рул шавие. Автомата? Во, автомата, бо як газа меҷақи, тормоза меҷақи, тамома. Зур, зур автоматика будай, бо тамом, зур. И гапо тамону, чӣ фикр кардӣ барои ман? Дар бораи ту чӣ фикр кардам ман, ҷон? Тамом, ман ҳамин сари ҳам масъала омадам, ки ман тара мегирам, тамом. Мегирӣ? Таймаи ҳо. Агар не, хостгорота пага роӣ ки хонамонота, та бифаҳмо, хонамо роӣ ки хостгорота. Хостгороро? Тамом, ҷон, тамом, ман мерам, роӣ мекунам. Хоб, майли, ман бирам, а, ҷон? Майли, майли, ҷон. Алло, Лола, раҳмати калон барои мошинат. Ҳо, кавалери мошинта дидак, пага хостгороша роӣ мекунад. Қариб калес пелес шикастане. Мардак, ба задане. Охи, тра кӣ мега, ки тентаки ко, охи? Ама тентаки накардам. نه، تو برای خفه کن. اشنا شما باشه، بیا. چیکار کردی تو؟ قوازت کیم کجا رفته؟ اصلا باقوی حیوان. من همش بابا، چی تلفن کردم تو که بیا، مرا پنج نفرم قصده نکردن که. در کجا؟ هر اونم زن 40 سال قریب شکر. در کجا؟ دارم دانی مگازین بالا دارم. عیب خودو چید با؟ عیب ما چه بی ما رگزر بود وقتی گذشته زدم اینجا به اینجا گفتم پنج کسا مال گفته زدم. نخود پنج کسا کسا بزن. آره کیانمو بیا، هیچ تر زدن. به هیچ زدن. بیا گوش کن، امی خمون کاک راست پنج نفره میرم میکنم شما. مکشم شما رفت. بیا. Як дам бестем, бачо, як дам бестем. Чӣ да? Мо панҷ нафар будем, як нафармон номардӣ карда гирехт. Ту зуд я ақлту памяту гум кардӣ. О, ваё панҷ нафарам, мо чор нафар куҷо мерем? Як одамон гирехта, кӣ буду? Чӣ чор нафар? Панҷ нафарем. Чӣ панҷ нафарем? Як, ду, се, чор, як нафар мо гирехта, ҳо, номард кӣ буду? Чӣ чор нафар? Панҷ нафарем. Чӣ? Инамихе ниёко, як, ду, се, чор, махти панҷ. Ҳамин панҷум одамон ту будӣ? Э, номарде, куҷо мегирезӣ? Мо як соат чи тура кофтастем. Вақти бозор рафтанда дар ҷои ҷамъиятӣ коронавирус ай гуфта маска кашидан дар кора. Эбе, я телефон кунам. Телефон ма куҷо монда бошед? Телефон кунам, я мада я маска биёра, дарун бикашам ба ҷои ҷамъиятӣ. Дӯстгоро, тура занг омадиса. Ҳа, телефони ма? Оҳо. Алло. Ҳа, ман байзанам. Ман ман ин ям ям минута, ям минута миём, миём. Май, май. Бо генерал биё гуфтеса. О, шеф, ту кам кам кор кардам, биги. Ман мерам, дили занак маска кашида, я маска бибарам шам. Маска меб. Хай, ки занак фармуд дод. Ям минута мегардам, миём. Май, май. Май, май. Э, иқа мардаки систа, э, як минут гуфт, 10 минут гузашта, куҷо шуда? Ҳа, ҳа, занак чӯ. Маска оварди, ма дарун бикашам. Дарун бикашӣ? О. Ту маска гуфтӣ, ман маскаи хозяйка овардум. Сангалӣ, э, Сангалӣ, сози, тинҷӣ? Сози, тинҷӣ. Инаим духтар айдин, айдин ҳақиқати май ҳаме хикадесам шуд, маъқул шиди, мегум не гуфтестай. Ҳам дин ҳам гузашта будем, туро дидай, маъқул кадай, мекам бачам бада маъқул шудай. Чӣ гуфтани? О, бешухӣ, ӯра бугӯ, ҳарчи ҳарчи орзу накунам, ман аишам безорум, аушам безорум. Мешавад? О, ана иш мешавад, занак. Ана, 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 туғри мегира. Ана. Ана, занак. Рӯзои баҳорӣ, рӯзои Наврӯз, дар ҳаштуми март дили ҷигар махӯрдӣ ки ягон чи туфам ку, ягон чи туфам ку. О, ира бифаҳм, биги ки дар мусулмонои рӯи дунё дар ҳаштуми март ҷоиз нест туфа кардан дар занак мардум. Дар китобо омадагае ки ҷоиз нест туфа кардан дар ҳаштуми март. Ина ки дар ин рӯзои наврӯзӣ ту фақат сухан ки ки ана ки ман айтаи дил туда чӣ туфа кунам, ман тайёр барои туфа кардан. Ина сухан ку, гап зан. Хоб, хел боша. Ягон чи барои дастум, барои гарданам, барои гӯшум. Хуб, ягон чи хуб боша. Хеле ки боша, занак, ҷони одам набудай ку. Ҳамин як собун будай, как раз ширки рӯ тоза мешаванд. Як гапат мегум, бародар. Бугӯ. Вақте ки дили духтара мешиканӣ, ай рӯи мардакӣ нест. Вақте ки дар ҳаштуми март ягон чи туфаш намекунӣ, ай рӯи мардакӣ нест. Ира бифаҳм, бигӣ. Бо вақте ки мақсад мезаниш, лату кӯб мекунӣ, ҳамин конкретно бигум, конкретно ай рӯи мардакӣ нест. Чия ай рӯи мардакӣ? Я ту мара бифаҳмон. Ман тара бифаҳмонам. Вақте ки қати ҳама дугонаҳош мегардӣ, ӯ худаш хит намекуна, анаи ай мардакӣ. Чанд бор гуфтум, оли ман зангир нестум, акам дар Россия ҳай, бояд манаш бестум. Неке рӯзум надодӣ, хурди дилу ҷигарма, СМС рӯи ҳамай, кае хестум ай хобум. Ина бубин, акама, як мардаки варзишгар, духтараком. Хезе аҷоне, брат, хафаи кору чап. На, коргар биёяд, дар ҷои корхона боши, хона биёмадӣ? Дига соз охи. Шукр, хору буро кун, раҳмат. Ай роҳун омадам, дӯст. Имрӯз ҳаво хунук, хая ки чӣ хела техника чи. Ҳамун омадам бо девони дӯста, гуфтан ки туй дора. Ҳамида ҳами Дилшоди Файзуллоам беҳтарин ҳофиз ай мегӯянд. Ҳамида гуфтем, як як маслиҳат кинем, бисёр хуб мешавад, ҳами девони дӯст як дастгирӣ кардан. Ин намедонам ҳофизӣ дору надору, ина худаш омадааст. Омадааст. Э, омад, омад. Девон омад. Девони дӯст омад. Рӯза тинҷе? Роғун барои ту. Гап нест, гап нест. Туи мо муборак шудаст, а? Туй муборак. Раҳмат, раҳмат. Як хобчор биёрум, як хобчор биёрум. Туйда. О, туйда, хо туйда, тайёр ама тайёр ба туя, тайёр ба ту. Чапотӣ мепазад. Чапоти, чапоти. Рӯзи якшанбе туйда биёен обязательно. Гӯш кун, дӯст. Ту кам-кам калат кор намекуна. Тура бешӯхӣ камтар калат кор намекуна. Е, саат туйда, чо Не, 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 не. Пешакӣ ма бугум та ки бозан чӣ рафтор кардан дар кор, чӣ гуфтор кардан дар кор, чӣ кирдор кардан дар кор ва чӣ кор кардан дар кор. Мо ира ҳамаша бояд бугӯем. Э, масъала зиқ наша, ҳамсоя. Мара барвақт янгам ёд додагия, е? Янгат ки? О, оилатон. Мара ёд додагия. Салому алайкум. Ва алайкум. Бачи ма ҳамҷа нестай? О, бача! Баба ята. Ин чӣ гап хабара гу? О, сигарет ҳам мекаши, а? Не, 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 ай бачаҳо буд. Э, иси пеш бидира, ту бача накем. Э, мада медонӣ, э, мардум мада механдад. Қади дароз ай сарат бимона. Я бачи, хади баста бибин. Ҳами кори кардана ами. Намери мактаб бихонӣ, бесаводӣ. О, 10 сола ота хондаестам ман. 10 сола хондаи, синф чанд хондаи ина? Синфи шаш. Синфи шаш. Ту Оне додари Дӯстмуродам, ай ма 2 сол калона. Ман аюду саводи зур дорум. Ту додари Дӯстмуроди чӣ кор дорӣ? Ту бихон, барои худат бихон. Ман дар зуриам зурум, дар саводам зурум, ай вайду зурума. Ту бало нести, бесаводи ту. Пеш пеш дудра гум шав. Рафтем. Э, тез тез бикан. Бизанем, мегӯям, калаш ба парам хеле гузака. Он тандаи тамоми ту медонӣ. Тез тез бикан, не хондан ба кала мегирӣ, кала динам ки як дек гӯштай. Он тандаи Агар далда кунам, як қишлоқда далда мешавад кала. Бикан тез-тез. Медуни, мара ту бесавод мегӣ, маълимои наомадагӣ ҳама мара ассалому алайкум мегӯянд. Мара бесавод мегӣ, 2 сол ҳами калона. Дӯстмурод, ҳами додари туро мегӯм, қатъиян бачима калошон як буда. Хеле нафаҳмидам. Кали додари ту хати калиам бачима ҳам калошон як буда. Не, ака, худа да одами калон. Ҳами худа чашм дори, хушрӯ нигоҳ кун. Ҳами ай кали бачистуда, кали додари ман камтар калонтара кард. Биби, биби, дусмуродо неста, бема мира як прикол ш кунам, як дусмуродо як прикол кунам, як боб кунам, дусмуродо номониста. Э, дусмурод, ҷибе, ҷибе. Соза тинҷа. Беша, як ҷибе, як ҷибе. Ҳа, бо чо кар? Нағзи, сози, тинҷи, коро хуба ҳама тарафа тинҷ. Тинҷи. Сози, маълим, тинҷи, коро хуба, сози. Раҳмат, раҳмат. Ҳама тинҷ. Ман камтар кор дорам дар магазин да. Дусмурод, як гапа, як кор дорем, ба брайд кор. Ҳамеша ман як хов дидам. Хов дидӣ? Ҳо, ман ҳамеша як хов дидам. Ҳар думон самолёт да рафтесем. Ҳами самолёт да парида рафтесем. Бай самолёт яке меғалтем. Меғалтем, ҳо. Ту миёй дар дари туалет мезанӣ, ман миём дар дари ҳавзи асал мезанам. Ё не? Ҳо. Ҳо. Тамом? Ҳо, ҳо, инам хов дидам. Давоми хови туро ма дидум ба. Ҳо. Ту ай ҳавзи асал биромадӣ, ма ай туалет. Ма танои туро лесидиму, ту танои мара. Акаҷон, рости гап, дар деҳаи мо анами бобои холдорбой охирон иштирокчи ҷанг ай. Дига ҳамааш вафот кардан, рости гап. Бой ниҳоят хурсанд мешавад. Бобои холдорбой! Салом алайкум, Ассалому алайкум. салом алайкум. Хуб, нағзай, саломатӣ, хуб. Ба шумо саломатӣ мехоҳем. Бикун, навараҳои бобише, навараҳои бобише. Марҳамат, марҳамат, ака, марҳамат. Худо ба шукр. Ана бобои холдорбой. Ана бародарамон тасмим гирифтанд, ки иштирокчиҳои ҷангда қанду орду, ана равғану майда чайда оварданд барои шумо. Худо ба шукр, худо ба шукр. Меҳнатҳои шуморо қадрдонӣ карданд, ҳама чиз шуморо қадрдонӣ карда, орду ҳама чи оварданд. Ина қабул кунед. Раҳмат, раҳмат, бародар, худо нигаҳбон шава, худо, худо нигаҳбонтон шава, навараҳои Зинда бобише. бошед. Анака бобиҷони, бародаро, аки ҷавонода камтарак як насиҳатнома, як васият ки вақт шумо чӣ кор кардену, чӣ хеле хизмат карден халқда, ватан модарда чӣ хел хизмат кардену, ини медалоро чӣ хел гирифтену, кадоми шаҳрҳоро гаштену, дунёро чӣ хел гаштену, ҳамаша нақл ку, бобиҷон. Ҳамун давраи ҷангҳои фашистиро мегӯй. 41, 45. Худо урӯзаро ҳеҷ ба ягон душмани касе гирифтор накуна, ба худое, беҳад рӯзи даҳшат буд, бовар. Шаҳри Волгоградда будему, худи Москвада будему, ана ба омадем лави ҳами дайраи Днепрда, лави дайраи Днепрда. Худаш ҳами фашисто аулаи дайра ҳами пошка қати задан ку, ин ҳамиҷа ҳали почада худаш ҳамиҷа ҳастай. Ҳамиҷа тири почка омада зад. Ана ҳамо айн ки ҷавони ботану ман ки бо қувват ки будум, тири пушка карана ки накард, худаш парида рикошет дада рафта дар як крыша и хона зад. Чапча дод, чапча дод. Крыша и хонаро ҳами талатуб када зада бурда гахи. Дидӣ, вақтиши мусоида чӣ хел хизмат кардаган. Молодец, молодец. Ҷои хандаву ҷои чиш нест, ё баракат хизмат кардаган. Ана 5 сол навасаҳои бобиш ма нан нахӯрда ҷанг кардагим. 5 соли топпа тоғра мешава, мо нан нахӯрда ҷанг кардагим. Ака бобиҷон, хеле дурӯғи бад нагӯ, пеш ёд ака, хеле бачам нагзарону, ака, чӣ хел 5 сол нон нахӯрда ҷанг кардӣ ту? Ба худо мегум, бовар намекунам, 5 соли топпа тоғра мешава, ки мо нон нахӯрда ҷанг кардагим. Бай 5 сол шумо чӣ хӯрда ҷанг кардед нагунӣ? Фақат хлеб хӯрдагим, фақат хлеб хӯрдагим.